Ассалому алейкум, достони азиз, команда бехтарини Faberlic Forever. Надеюсь, меня слышно очень хорошо. аз дидори ҳамаи шумо ман бениҳоят шодам. Махай мана 10 минут ждать кардем. Касе ки бо даромад в записи бо тамошо мекунанд эфира. Ана ҳозир ман мехостам ки дӯстони азиз фаҳмам ки кадоми шумо историяи успехаи мана шунидагию, кадоми шумо нашунидагӣ. фаҳмам ки кадом дараҷаҳои историяи успехаи мана худама нақл кунам, чунки бисёри касо ба фикри ман ки аллакай шунидагӣ ҳастанд. мехостам ки нависед ки ҳамин группа ба ман шунидагӣ ё ман нашунидагӣ ё ман навичок нависед. ман нашунидагӣ. итак, ман Қаюмова Мадина, 40 сола, шавҳардор, 4 фарзанддор, худо ба шукр. 6 сол мешавад ки 30 май ровно 6 сол мешавад ки ман дар компания Faberlic регистратсия шудаму 6 сол боз ман дар ҳамин компания кору фаъолият дораму тамоми даромади ман, тамоми ризқи ман гӯем ҳамаш аз компания Faberlic. Дигар аз ҳеҷ гуҷо ман даромад надорам. Асоси пулам ҳамин Faberlic. имрӯз ман ба шумо нақл мекунам ки кадом роҳҳое гузаштам ки гӯем ҳамин компания ба ман муваффақ шудаму пули калонаш ба соҳиб шудаму бо ҳамин роҳаш ба ки бо дальше пули калонтар бо кор кардан гирему. баъд методи корҳои мана ки кадом методҳо кати ман кор мекунам. имина фишкаҳои асосии ҳамин бизнеса шумо ба имрӯз нақл мекунам. ҳаракат мекунам ки тезтар то хотя бы то 1 соата успеть кунам ки шумо ба ҳамаша гуфта гузарам, дӯстони азиз. Итак, ман серебряный директор компании Faberlic ба прошлый каталог ҳамаша гузарондам. Аллакай 3 звани калон аст ки ман паси сар кардам. Директор, старший директор и серебряный директор. Квалификатсиони бонусҳои хушрӯша худо ба шукр гирифтам. Хайрат ҳамин Faberlic ҳаст ки зиндагии мо зиндагимоя аз пушти ҳамин компания пеш мебарему. хайрат наставникҳои бузург дорем ки ҳама вақт роҳи рости бизнеса мо ба нишон метиҳану, тавсия метиҳану, ёд метиҳану, дастгирӣ мекунанд ки мо ҳама вақт дар ҳамин соҳа пешравӣ мекунем. раҳмат командаи калони ман ба ки ҳама вақт бо ман ҳастанд, ҳама вақт поддержка мекунанд, ҳама вақт дастгирӣ мекунанд. ман командаи худама бениҳоят дӯст медорам. раҳмат ки оилам ба, шавҳарам ба, фарзандом ба ки ҳама вақт гирду атрофи ман ба ҳастану в любое время ҳама вақт тигаи мана пур мекунанд. итак, историяи успехаи ман ҳамин хел ки камтар ғамангезам гӯем мешавад, чунки ҳар як зиндагии одам ба пастию баландиҳои худаш ҳасту. вақте ки шумо бизнесбаям омаданӣ мешавед ё ки мебиёед, ҳамин хел пастию баландиҳоям мешавад. ҳамаи ҳамина мо бояд ки паси сар кунем. умуман ҳамин қiyнигариҳо барои чӣ дода мешавад? Барои он ки мо аз ҳамон қiyнигариҳо як опыт гирем, то есть омӯзем ки худованд ҳамин чиза мо ба барои чӣ додааст, ҳамин қiyнигария, ҳамин роҳа. барои ҳамон дӯстони азиз манам ҳамин хел чӣ хеле ки мисол баъзан касо мумкин ҳамин ҳолат ба бошанд, мумкин ин ҳолат ба набошанд. айни ҳар як каса қiyнигариш ҳар хел мешавад зиндагиш ба. ва манам он вақтое ки 6 сол пеш ман компания Faberlic ба омадагӣ будам, бениҳоят шароитамон қиин буд, вазнин буд, чунки дадаш як ноомадӣ кор ба ғалтидагӣ будану мо қарздор шудагӣ будему. ман худам аслан аз Истарафшан 13 сол инҷониб шаҳри Душанбе ба зиндагӣ мекунаму ана ҳамон 13 сол боз мо ҳисоби ки квартирант будем. баъд ҳамин хел шуд ки зиндагӣ ба ки қiyнигариҳо бисёр шуд. хай қарздорӣ, касе ки аз сараш гузарондагӣ медонад, пастии баландӣ, дорамӣ, нодорамӣ, омади кор, ноомади кор, ҳама чӣ мешавад зиндагӣ ба. ана зиндагӣ ман баем ҳамин хел шуд ки ҳамин хел дадаш корашон авз нашуду моҳон як вақти муайян шуд ки мо дигар квартира снимать карда наметонистему, ҳавли тағом ба зиндагӣ мекардем. ана баъд
ман маҷбур будам ки кор бибурам. Аслан ман худам медсестра, красный диплом дорам. Хай азбаски больница ба кор мекардаму, азбаски баъди шавҳар кардан мумкин ки ягон каси шумонам ҳамихел шуда бошидон, кор ба намонда шавҳари ман хонашидагӣ будам. Сета кӯдакати ман ҳамон вақт ба 14 сол стажи кории соҳибхоназан доштам. 14 сол ман хона мешидам. Хай ин миёна бо куртадӯзия ёд гирифтагӣ будам, куртаҳои фасони хушрӯ медӯхтам, куртаҳои арӯсона. ана баъд вақте ки бисёр бисёр меҳнат мекунӣ, қадри меҳнатат ба ям мерасию, имина ҳамин дӯзандагия ман дар назар дорам ки кори камтар душвор. Барои чӣ? Барое ки ту худата вложение мекунӣ дар бизнес ба қувватата, меҳнатата, лекин як маззат нашавад агар ҳамун пулое ки бояд ки ту худата табобат кунӣ пул нест. Чунки вай пула ҳар рӯз мехӯрӣ, то квартплата метӣ, то хӯрду хӯрок мекунӣ. бар зами ҳамин манбаъд ҳамихел шуд ки дигар дӯзандагӣ нахостам кардан, чунки пулаш бениҳоят кам буд. Барои ҳамин ман кор кофтаму як компанияи вай ба дар омадам. Фармацевтический компания ба дорусозӣ, соҳаи худам медицина. ҳамунҷо ба кор ба дар омадаму 1 сол кор кардаму 1300 сомон ойлик мегирифтам. ман фикр мекардам ки вақте ки кор ба дарому ойлики калон ба кор кунам, 1300 сомон он вақт ба ман ба калон буд, калон ҳисоб мешуд. ман гуфтам ки яъне ки бояд ки зиндагии ман хуб шавад, ҳамин 1300 сомон кати бояд ки зиндагии хуб гузаронам. лекин мутаассифона ин хел набудааст, чунки уже мо оилаи калон, худам, шавҳарам, 3 та кӯдак, 1300 сомон ҳеҷ чиз ба намерасид. чунки он вақт ман як ҳавлӣ тағом ба зиндагӣ мекардам, бепул шавад гуфта аз шаҳр берун буд вай ҳавлӣ, тарафи роҳи шарора, касе ки донад, калхози чорум, коммунизм. ва ҳар рӯзе ки ман бояд корба мерафтам, аз ҳамон қишлоқ биромада 3 та кӯдакама аввал бояд ки тарафи 46 ба хунӣ дадам ва оварда мемондам. 2 та духтарам мактаб мехонд, писарчам мактаб намехонд, майда буд ҳоли. ҳар рӯз ана михел буд. То ҷои корама ман 3 та пересадка кати мерафтам, обратно бо 3 та пересадка кати меомадам. ҳар рӯз 6 та маршрутка алиш мекардӣ. То ҷои корам мерасидам ки тарафи скорой больница 1,5 соат вақти ман ҳар саҳар ё ҳар бегоҳ мегузашт. ана баъд ҳамихел хулоса ба омадам ки ман ба дополнительный заработок дар кор, яъне ки музди дополнительный дар кор ки штоби ман оилама, мисол кӯдакома пойда тонам. барои чӣ ман кӯдакома пойда тонам? ин баям як сабаб шудагӣ ки мегӯям ку чӣ хел косаи сабру тоқат пур мешавад. айни манам ҳамихел шудагӣ дӯстони азиз ки ҳамин ҳар боре ки мо мегузаштем аз тарафи политехникум ба ҳамун писарчам майдачам 5 сола буд ё 6 сола буд, ҳамихел буд, оли мактаб намерафт, фақат мегуфт ки бува имрӯз моҳон ба сосиска тести мехарид. баъд ман бояд ки ҳисоб мекардам кисанги пулама ки дастама кисанба карда ҳисоб мекардам ки вай раҳгирои ман бояд ду пересадкаи дига то ҷои хонаи расад буд. баъд пагоҳаш ба обратно худам ба раҳгиро, 2 духтарам ба раҳгиро бояд мерасид ки то моҳон мактаба, то мисол ҷои корама мерасидем. агар пулам бошад мегуфтам ки ҳа майлаш мехарем. агар пулам набошад ман мегуфтам ки не бачам имрӯз намехоҳем, имрӯз намехарем, пага мехарем гуфта бо вай дасташа гирифта кашола карда гирифта мебурдам. бачаҷон хайрат, бачаҷон қобил будан кӯча ба гера намекардану ҳамонам бошад ки ман бисёри вақт зиқ мешудам ки ман чӣ хели модар ҳастам ки наход ки ман пеш аз шавҳар кардан ҳамихел рӯзҳои орзу кардагӣ бошам, наход ки ман 1 сомон ба кӯдакама харидорӣ карда натонам, наход ки моҳону ҳамихел калон карда бошам. эфира сахраниц мондагӣ ман сахраниц мешад Исуфҷон. ана баъд ман фикр кардам, хулоса ба омадам ки бояд ки зиндагии ман ин хел намешуд, бояд ки дигар хел мешуду. хай худованд ман ба ҳамин роҳа додагӣ будасту, лекин кӯдакон ба ман бояд ки ояндаҳошон ба ояндаи дурахшона ташкил кунам. чунки
баъзан вақто ҳамихел мешудааст ки зиндагӣ ба ризқа худованд баъзан вақто шавҳар ба медодааст, баъзан вақто зан ба медодааст. Ҳамин ҳолата зан албатта дарк карданаш дар кор. баъд ман 2 шаб бисёр гиря кардам, бисёр фикр кардам ки наход ки ман ҳамихел рӯзам гузарад, ояндаш чӣ мешавад. Ин сета кӯдак ҳамихел сета чашмакошо ман ба нигоҳ кардост, ман ино ба ояндаи чӣ хеле дода метонам. инои хонондан дар кор, хӯрондан дар кор, пӯшондан дар кор, ино байни ҳамсинфошон бо кам набошанд. Бояд ки байни общества ба забони дарозкати обрӯи баландкати калон шудоса бошанд гуфта чӣ қадар зиқ мешудаму баъд ба хулосае омадам ки ман ба дополнительно заработок дар кору роҳҳои бизнес гуфтам. баъд ҳамон вақт дута ҳамкори ман кор мекард, якташ Avon ба кор мекард, якташ Faberlic ба. ман аз ҳамонҳо маслиҳат пурсидам, гуфтам ки чӣ мешавад ки ман ҳамин Avon ба кор кунам. Оказывается Avon кораш қимтар будааст, унҷо ба пулата вложение мекардию 500 сомони 1000 сомон ба бор мехариди. баъд вай ман ба сурат рӯй кард ки миёни сурат хонаш ба анами кӯҳборин продукцияи Avon рехта мондагию. баъд гуфт ки анаминои моҳон мекуниму коробка мехарам, пакетико мехарам аз бозору набор мекунаму духтуро ба духтур ва ё дору предлагать мекунам ку кори мо ҳами хеле. ман ҳамаи духтуроба мефурӯшам. ана вақте ки шумо офиси коргари офисни шумо сари ноутбук ба мешинед, аз саҳар то бегоя отчет шумо ки ба мефурӯшед, пулатон банд шуда мемонад. баъд ба ҳамин ман хай гуфтам, значит Avon это не для меня намешудааст. баъд одаме ки Faberlic ба кор мекард, вай ба муроҷиат кардам, гуфтам чӣ мешавад ки ман Faberlic вай шавам, заниматься кунам Faberlic-кати. баъд вай гуфт ки ваҳ апаи Мадина тамоман наравед. ман гуфтам чӯ ту кардоси ку ҳами хеле бизнес ки не гуфт вай шумои фиреб мекунанд, накладноитона наметиҳанд, падаркотона наметиҳанд, шумо да по цене каталога метиҳанд заказотона. баъд шумо чӣ хел мефурӯшед, чӣ хел зиндагитона пеш мебареду Faberlic ба наравед, гуфт вай ҳамкори ман. баъд ҳайрон шудам, фикр кардам. баъд як каса вохӯрдам ки мерикае ба кор мекард. баъд ман гуфтам ҳамон мерикае кораш чӣ хел бошад ки мисол ман ба пул дар кор. баъд вай гуфт ки мерикае кораш хай продукцияш қимат, лекин аввал ба гуфт 1330 чанд сомон ба бояд ки ҳамон кейсаша мехариди, сумка, продукция, дарунаш ба ҳама чӣ, ва я хоҳӣ истифода мебарӣ, нахоҳӣ мефурӯшӣ, баъд туя корба қабул мекунанд. ана баъд ман гуфтам ки ин 1300 сомон як моҳа оилӣ ки ман баъд як моҳ ману кӯдакон бояд ҳичи нахӯрим аҳли оила. гуфтам не, ин варианташа ман ба намешад, намекунам. баъд як вақтҳои аз ин пештар ман ба духтарак вақте ки ман дӯзанда будам, ученикама хоҳараш гуфта буд ки апай Мадина биёед шумои регистратсия кунем ва шумо клиентҳои бисёр доред ку ҳамоно ба мефурӯшед, гуфт вай. ҳама хатогии аввалине ки вай ман ба гуфт ки шумо мефурӯшед. баъд ман гуфтам ки ту вай ман худам камбағал, микрофонатона кушед, ки микрофонаш дар гирон. так ози ман бинам ки бошад вай. Малика микрофоната пуш, ты мне мешаешь. кӯдакои худам даст. баъд ҳамихел хулоси гап духтарака кофтам. ман гуфтам ки вай 4 моҳ пеш уже ман ба предлагать карда буд ки Faberlic ба регистратсия шавам. ман гуфтам сразу не ман ба Faberlic нагӯ, ту ман худаш беҳамонам камбағалакак бо ба пушти Faberlic ту ман банкрот шавам, мегуфта анакун фикра бенеда банкрот шудан агуҷо ман намефаҳмам. ман ягон бор савдо кардагине, ягон бор бизнескати заниматсия кардагинею аз куҷо каллаи ман ба банкрот шудам. хай всё равно ман ва як кофтам ёфтам, гуфтам биё духтарак мана бар Faberlic-ат ба аъзо кун, ман ба короша ёте. ки вай духтарак гуфт ки апай Мадина уже ман накардестам, уже манда дар кор нест, просто шумо метавонед равед регистратсия шавед, Саховат, бозори Паншер, 2 этаж, апай Фарангиса пурсед, шумо ба мефаҳмонам. ҳамихелам шуд, рафтам, апай Фарангис набудан аввалба. ман ба акай Алишер презентация хондану
баъд хулоси гап то рафтанам ман даже то ҳатто кисам ба 1 сомон пул надоштам, дӯстони азиз, росташа мегӯям. ва акайли шер ин хел гуфтанд, давайте сделаем так. Мана ин каталог гуфтанд, каталоги нав аз номи ман шумо ба падарка ҳамон вақт ба бояд мо 5 сомон ба мехаридем. Ҳар якта новичок бояд 5 сомон ба каталогаша мехарид. Ман ба гуфтанд ки вот этот вам каталог в подарок от меня. бовар кунед дӯстони азиз, ман тамоман осмони 27 парида будам ки цели 5 сомона каталог ман ба бепул ғалтид гуфта. вақте ки пулат набошад як чизи бепул ба хурсанд меши. худо баракаташона тияд илоҳим. уже ман ба Фаберлик маъқул шуд. ман ҳамин хел дилу ният кати рафтам ки ман беҳамонам, уже камбағал, беҳамонам, уже пулам нест. Ки мана фиреб карда метавонад? Фиреб кунадам аз ман чӣ гирифта метавонад? Беҳамон пул надорам, пул гирифта намешад аман гуфта рафтаму. баъд уже пагаш ба омадам. хай как обычно, мумкин ки ҳамаи шумо баям шудаги бошад, якум боре ки ман заказ пагаш ба уже заказ кати рафтаги будам, заказои аҳли оиламон буд. хоҳарам гуфт ман ба ин чиз биёр, модарам, падарам, худам ба як чиним чи дар кор буд. ман сразу уже пагаш ба рафтаги заказам тайёр. баъд мана регистратсия кардану уже сразу заказомам оформить кардему. ана он вақт ба 2 пудра медод компания. 2 пудравошам гирифтам, худо ба шукр. баъд ман ба гуфтанд ки ҳамин хел карда фаъолияти ман дар компанияи Фаберлик сар шуд. баъд ман ба гуфтанд ки следующий каталог апай Мадина 50 балконет скидкато 26% мешад, арзонтар мехарид молу маҳсулота. ман гуфтам ки бо нақску 50 балкони агар арзонтар мехариди, падаркаҳотам 15 сомон ба мегирифти. это очень хорошо. ман ба чунки ман ба выгода дар кор буд. именно Фаберлик ба ман барои пул омадагӣ. падарка не, мисол вай неюб, ман ба пул дар кор буд аз сари сар. хай баъд 50 балӣ кардам. баъд аз следующий каталог гуфтанд ки апай Мадина 100 балӣ кунед, агар шумо VIP консультант мешед, VIP консультант, ин особо важная персона, шумо ба 70% якта скидка мешад, як продуксияи дилхоҳатон. каталогое гирифта метавонед, пробникое гирифта метавонед, одам регистратсия мекунад компания. хулоси гап бо ман ба 100 балӣ шпорид. бо 100 балӣ кардам. дӯстони азиз, кадоми шумо агар ки новичок бошед, агар ҳоли нав кора сар кардаста бошед, агар аз 50 бал 100 бал натарсед. чунки ман вақте ки бизнес ба меомадам, ман акҷо медонистам ки 1500 сомон, 2000 сомон ба ман аллакай таварабарот мекунам. одаме ки вообще пулаш нест. ин роҳҳо уже постепенно пеши роҳи шумо ба кушода мешад. вақте ки уже медароед, мефаҳмед, ёд мегиред, ана баъд ҳам клиент пайдо мешад, ҳам таварабарот пайдо мешад, ҳам одам пайдо мешад. барои ҳамон аввал ба сахт натарсед. ман чӣ кор мекунам, акҷо 100 бал мекунам, одам акҷо меёванд, гуфта это нормально. ин чиза ҳама гузаштамаш дар кор. баъд хулоси гап заказое кардем, 100 балӣ кардему. чӣ хел шуд ки ман ашагам ғалтидам, фикр кардам ки тамом бизнеси ман мурд, дальше роҳ нест, бизнес сӯхт, фикр кардам. баъд омадаму паспорти модарам кати регистратсия шудам аз сари нав. баъд апаи фарангис, ман ҳамон вақт намедонам ки апаи фарангисино чӣ хел одам, оказывается ва ё чек номер 1 тамоми Тоҷикистон ба. ман баъдтар фаҳмидам. баъд ва ё гуфтанд ки что вы делаете? ман гуфтам как что, я маму регистрирую. а почему вы маму регистрируете? Я шагов упала, теперь я маму регистрирую, на имя мамы буду работать, чтобы шаги получать. Акун фикри ман падарка ҳамон вақт ба. баъд ва ё гуфтанд ки апай фарангис нигоҳ кардану гуфтанд ки продавая шаги вы богатой не будете. қаҳр кати бо назари ман ба мехел шуд ки қаҳр кати нигоҳ кардастям. баъд ман рафтам 2 шаби дароз фикр кардам ки продавая шаги я богатой не буду. а как я буду богатой? ман ба пул дар кор, ман барои пул ин компания ба омадагӣ. значит я буду богатой, значит инҷа кимчи роҳаш аст ки ман намедонам. баъд ҳамон вақт ба чӣ хел одам камбағал бошад, хела зиндагии одама карахт мекунад. ман ҳамон вақт даже ҷуръати гап задан надоштам. то есть просто омада пеши як кас ба ҳам ту гап задан наметавонистам. ҳам шарм медоштам, ҳам метарсидам.
хай набрала смелости, бисмилло гуфта пеша пай Фарангиз омадаму гуфтам ки мана шумо гуфтед ки Шагоев рехта бой намешид, ман чӣ хел бой мешам, ман ба пул дар кор. Баъд ва ё сразу маленький тренинг зал ба моҳона гузарондан, он ҷое ки ҳозир акаи Носир мешинанд. Дар роҳи пӯшидан мо 3 кас будем, барои 3 кас акаи Фарангиз тренинг гузарондан, маркетинг план. Ана ҳамунҷо ба духтаро тамоман мышлени ман алӣ шуд. Оказывается, ман бояд ки фурӯш намекардам. Хай садбал кардан это хорошо. Клиентский структурам уже ҳаст. Мисол баъзеи клиентҳо ҳаст ки заказ мекунад. Это хорошо. Лекин асосаш команда будааст духтаро, бачаҳо. Ман одат кардагӣ гап командаи худам ба. То есть ман бояд ки командаи калон месохтиям ки чтобы аз компания ман пул гирам, звание гирам. Ана баъд калам ба зад ки ман чӣ хел метавонам рекрутинг кунам, чунки ман телефон надоштам он вақт, ман интернет чӣ бомба мефаҳмидам. Ман Фаберлик баъд только телефони ҳамин Nokia Билайни майда чӣ кнопочный буд, як вақто 31, бо қафошам надошт, вай бечора як инвалидак буд. Хулоси гап, интернет ман ба даст норас буд. Он вақт ба Вайбер буду, Вайбер назари ман ба ким чӣ хел метофт, аҷоиб чиз метофт ки ман бояд ки ҳамун Вайбер дошта бошам. Чӣ ха орзу мекардам ки ман Вайбер дошта бошаму группаи элитни наставники худам ба бошам. Чунки бадтар ана ҳамун рӯз вақте ки тренинг маркетинг план гузаштан апаи Фарангису, баъд аз рӯи отчёташона кушода ман ба нишон додану ҳамун вақт оказывается он кас элитный директора маҳкам карда аз тарафи компанияи Фаберлик оилавӣ акаи Алишер Кати ҳар дошон Доминиканы рафта омадагӣ будиян, аз поездка омадагӣ и плюс компания ва ё ба 72 000 сомон премия додагӣ. Представляете, 20 рӯз ба як бор 72 000 сомон. Ягон вақт ҳамун нарх аз ёди ман намебурад. Вай отчёта ҳеҷ кас подделка карда наметавонад. То есть вай реально кори наставники ман буд ки ва ё кардагида. Ана баъд духтаро, бачаҳо ман хостам ки ҳамин ранги ранги наставники худам борим бошам, апаи Фарангиз борим бошам. ҳамун хел шуд ки ҳамун вақт компания выездное мероприятие монд. Мана ҳозире ки чӣ хеле ки резиденси Нацбанк ба монд ку хуҷанба эълона партофтам. Ана ҳамин чиз ҳамун вақт аллакай мондагӣ будам. Ман ҳамин хел мехостам ки ҳамунҷо ба иштирок кунам. баъд пеши роҳи ман ба выбор омад. Выбор ки ё корат, ё бизнес выбор мекунӣ. Кор ҳамун кор 10 сол кор куням 1300 сомон, тем более ман внештатный коргар будам. Ман ба чӣ номаш буд вай? Пенсия мегирӣ, ким чӣ буд? Трудовой книжка намерафт. Ман вообще пенсия ин хеле фикра набуд, даже намешуд. Ана баъд ман ба ҳамин хел шуд ки или бизнес бояд сар кунӣ. Бизнес А0, то есть нав сар кардоси ҳоли одам надорӣ, лекин ояндаш калон. То есть ту агар инҷа ба истодагӣ бошӣ, боло мерию, то ҳамун чӣ қадаре ки мехоҳӣ пул кор карда метавонӣ. Бизнеси Фаберлик, дӯстони азиз, барои одамои камбағал, одамои бепул ҳама варианти зӯр. 225 сомон кати шумо бизнес сар карда метавонед ки и то это будет не вложение, то есть шумо пул сарф намекунед. Вая гирифта мехаред, а компания мефурӯшед, ҳам аз сари савдотон фоида мебинед, ҳам бизнесатон сар мешаду, ҳам пулатон обратно шумо ба мебиёд. Это во-первых. Во-вторых, даже худатон ба харидан, чунки бе Фаберликам шумо мехаред шампун, собун, зубной паста, сумка мехаред, кошелек мехаред, мисолаш ба либос мехаред, пойафзол мехаред, ҳамаи ҳамин чиз Фаберлик ба ҳаст. Ҳамаи ҳамина мехаред аз компанияи Фаберлик. Ана барои ҳамин чӣ гуфтасадам? Ман хостам ки ҳамун мероприятие иштирок кунам. Именно барои ҳамун мероприятие шуда ман аз корам расчёт кардам. Моҳи июнь аллакай гуфтам ки всё ман акор мерам. ҳама мана уговаривать кардан. Шавҳарам намонда, ҳамун шавҳаре ки мана коркунӣ намемондан, мегуфтанд ки ҳамин бозита карда гаштан гир чӣ хеле ки гаштию акор набура. Ана пешаш мактаби бачаҳо, либос, китоб, сумка, туда-сюда якала чиз харидан дар кор, акор нара. Ана падару модар
падару модарам отдельная история ва ё одамои Советский Союз чӣ хел фикрашон ба ки одам бояд 11 сол хонад, 5 сол институт ё университет хонад, рафта кор кунад, бояд рафта кор кунад. Ана кам ёвад кам мехӯрад, бисёр ёвад бисёр мехӯрад. Ана барои ҳамин ва ё ҳама хел роҳуша кардан ки мана арроҳ занану ин фаберлики ту намешудагӣ, ин баъд шавҳарам мегуфтанд ки ин фаберликат намешудагӣ, инҷа туи ҳама фиреб кардост, ду даст дари бинӣ мемонӣ, ман туи ҳоли салом метиҳам, ин намешад, накун мегуфтанд, фаберлик намешад, накун. Ҳаман ки ин қадар пули калони наставницаи худама дидагӣ, ин қадар ояндаи компания фаберлика уже дидагӣ, аллакай ман гуфтам ки не всё, ман акор мерам, ман полный бизнесба мегузарам гуфта. Акор рафтем, Хуҷанд рафтем. Якумин поездкае ки ман аз тарафи компания фаберлик рафтам. Ман худам изтарафшанба зиндагӣ кардагӣ 15 солми, 13 солми ҳамин хел зиндагӣ кардагию. Лекин ман Хуҷанда имина ҳамун Баҳористон, Дарё, Қайроқум ин хел чизо дидагӣ не. Мо ба мумкин не, бассейн рафтан мумкин не, дарёдия дидан мумкин не, тамошо мумкин не, умуман ҳичи мумкин не. Хашё кардагӣ ҳамун шавҳар чизе ки гӯд ҳамун чиз мешад нуҳон ба хай. Естественно, хай кун чӣ кор мекунем, ҳамин хел да зиндагӣ гуфта ҳамин хел мегаштем. Баъд унҷа ба ман якумин бор дарёе дидам, якумин бор ман бассейнба даромада обозӣ кардам, якумин бор ман отелба будам духтаро. Отель, ҳамаш всё включено, кроватьҳои фасон, ҷойҳои фасон, море, ҳавои тоза. Бо ин қадар одамои успешне, представляете? Майдача духтарчаҳо меброд звание мегирад, директор, старший директор, золотой директор, рубиновый директор, ин қадар чекҳои калон, ин қадар пули калон будааст компания фаберлик ба эҳа, ин қадар звание медодааст компания, ин қадар одама ҳурмат карда болобардор мекардааст духтаро. Ман ба ҳамин хел форит, ҳамин хели зиндагӣ. Чунки вақте ки зиндагии ту ба бисёр дуру дароз чорнаи полоса мегӯяд ку як ноомадӣ кор шудагӣ, черная полоса жизни у меня длилась 10 лет, 10 сол хонаи ман ба хандачӣ набуд, фақат ҷанг, ғурбат, герия. Ман ханда чӣ он вақт ба уже намедонистам. Ана унҷа рафтам, вай духтаракое нигоҳ кунед, вай духтарако ҳамин хел гаштиян, ханда, счастье, прям там веет счастье. Ҳич ки проблемаш немегӯяд ки зиндагӣ ба ҳич ки ба проблема нест. Ки хоҳад рақс кардост, бе музыка рақс кардост, ки хоҳад шеър хондост, ки хоҳад овозӣ кардост, ки хоҳад ҳангома, хандухандӣ. Хулоси гап ман ба ҳамин хели зиндагӣ форид. ҳамунҷа ман худам ба гуфтам ки ҳамин чӣ коре набошадам, ман бояд барои анами пушти наставникамба ман бояд часпам. Наставникам куҷо рафтост, ман бояд равам, чӣ гуфтосиянд ман бояд гӯям, чӣ кор кардосиянд ман бояд кунам. Ҳамин хели худам ба мақсад мондам ки ман ҳама вақт бояд қатъи наставникам бошам. Ана ҳамунҷа аллакай омадаму баъд апаи Фарангиз, дастгири апаи Фарангиз кати худованд баракатшон надиҳад, илоҳи умрашон дароз шавад. Ман ба гуфтанд ки якта офис ҳаст Хитой бозор, ба ҳамунҷа рафта кушо. Ман майлаш гуфтам, рафтам унҷа офиса кушодем. Як ҷое будааст ки тамоман одами зинда намерад. Хай хулоси гап ҳисобаша ёфтем. Промостойка кати бозор мерафтам, савдо мекардам, бо баъди обед омада офис ба кор мекардам, одам регистратсия, презентатсия, команда сохтан. Хулоси гап 3 моҳ ба ман 1000 балл ба баромадагӣ дам. 1000 балл это старший лидер. Акун уже планом кашидагӣ директор мешам, всё, ман уже директор мешам. Акун хай худо нахоҳадам ҳамин хелам мешудасу. Ҳамин хел қiyнигариҳоя худованд роҳи бизнеси мо ба медодааст ки моҳон ҳамаи вай таҳаммул карда тонему гузарем. Буд ки ҳамон Хитой бозор маҳкам шавад толеҳи манба. Представляете? Офис, одамо, ҳич ки нест, чунки ҳама одамои ман бозор буд. А вақте ки бозоро маҳкам шуд, кадомаш нав кредит гирифтагӣ, кадомаш нав контейнер харидагӣ, кадомаш хона ремонт кардагӣ. Ҳамин қадар бизнесошон ҳавоба монд. Чӣ қадар одамо азоб кашид. Он вақт ба фаберлик ёдаш ба мебиёд, тамоман нол шуд группавои ман, одамо нест шуд.
асари нав омадем бо обратно компани фаберлик ба офиси саховат баъд бо офиси зебошка ба мана фирсондан ки унҷо ба меритон ду кас ману бо як каси дигар бояд ки ҳамунҷо аз худ карда мегирифтем. Ман шумо ба важни момента нагуфтам. Вақте ки ман нав бизнес ба даромадагӣ будам, чӣ хел карда ман команда сохтам. Ман ба баъди ҳамун маркетинг план апай фарангиз гуфтанд ки фақат флешмоб кардан дар кор. Флешмоб чӣ хел мешавад? Мисол ё онлайн мешавад ё офлайн рекрутинг. Ман телефон надорам, ман чӣ будани интернета намедонам. Баъд апай фарангиз гуфтанд ки используйте то, что имеете, а то, что я имею, сета пересадка, дӯстони азиз, сета пересадка то ҷои корам, сетаи дигар баъди корам. баъд ман ба апай фарангиз каталогои кӯҳнаи уже гузаштагиҳоя додан, қафош ба номером навистагӣ, номам навистагӣ. Баъд ман сар кардам рекрутинг на маршрутках, духтаро бачаҳо. Представляете? Одаме ки метарсад одамо ба гап задан, общество ба даромадагӣ не, ҳама чи мумкине ҳамин қадар карахт шудагӣ ки ман даже одамо ба чӣ гуфтанама намедонам. Аввал ба естественно метарсам, меларзам, арақ зер мекунад, суп сурху саб сафед мешавам, лекин ин ман ба даркор ку бе ин намешад фаберлика пешравиш. Хай аввал да то ду-се каси аввала ҳамин хел мешавад. Дальшеш уже пошло-поехало. Ҳолиам ман ҳамин хел автобус башинам, агар любой одама рекрутинг карда бизнес ба таклиф карда метонам бемалол. Так что ҳамунҷо уже ман ба сар шуд. Як сумкачи майдача доштам, дарунашо 5 каталога мемондам ки қафош ва номери телефонам, номам навистагию. Это была моей целью. Ҳар рӯз бояд 5 кас ба ман анамун каталога дода қативаё шинос мешудаму бизнесама пешниҳод мекардам. ҳамин хел одам ҷамъ шуд. баъд ҳамин хел ман сразу офиси фаберлик ба рой мекардам. Меред бозори Паншер 2 этаж, офиси саховат. ҳамунҷо мегӯед ки ман одами Мадина, шуморо регистратсия мекунам. Ин аз ҳама офисҳои честнитарини шаҳри Душанбе ки мисол унҷо ба ҳама ҳалол кор мекунам. баъд ҳамин хел шуд ки як рӯз ман закрити каталог шуду, рӯзи душанбеш ба ҳам хел лични кабинетама мекушам ки ман ба, представляете, компания 101 сомон ман ба пул гузарондагӣ, объёмная скидка якумини ман ин 101 сомон буд. Хурсандима ман ҳамун ҷои кор ба дод зада, не нигоҳ кун то ман ба ойлӣ гузашт фаберлик. баъд якумин саволе ки кали ман ба омад, ин духтаро объёмная скидка вақте ки якум бор шумо ОС мегиред, ин шумо ба чӣ метиҳад? Ин шумо ба қувват метиҳад, ин шумо ба боварӣ метиҳад, боварӣ ба компания, боварӣ ба наставник ки шумо метавонед медонед, мефаҳмед ки компания действительно пул метиҳад. ана баъд якум саволи ман ҳамин буд ки чӣ хел кунам ки 1000 сом шавад. Мисол 100 сом не, ман ба 1000 сом гузарад. баъд ман занг задам офиси фаберлик ба, пурсидам ки чӣ хел мешаваду ман чӣ кор кардам ки компания ман ба пул дод. бегоҳӣ рафтам, акайли шер, баъд распечаткаи кушодан, отчёти мана кушодану баъд нишон додан. Мана ина ту пригласить карди, фамилия, номаш, регистратсион номераш, ана инаш 50 балл кард, инаш 20 балл кард, инаш ҳамиқа балл кард. Хулоси гап ту ба 101 сомон гузашт. ана ку ман чӣ кор кунам ки ин 1000 сомон шавад? Значит компания 100 сомон тияд, агар 1000 сомонам медодааст, 10,000 сомонам медодааст, 100,000 сомонам медодааст, раз пул метиҳад. Правильно? ана баъд ман акайли шер гуфтам ки чӣ кор кардӣ ки ҳамин 100 сом гузашт? Ҳама фақат рекрутинг на маршрутках одамои таклиф кардан гирифтам, ман телефон надорам, офлайн кор мекунам вживую. ана ҳамин кората двойной кун. хай бонахс, бо ҳамин каталога бисёртар тақсим мекунӣ, бисёртар вай мекунӣ. ана баъд въездной мероприятие шуду, ман акор рафтам, уже бо асари нав бизнеса сар кардам, реальный бизнеси ҳаққонӣ ки ман пули калон кунаму бояд ки директор шавам. ана баъд дӯстони азиз, вақте ки моҳон хуҷанд омадем обратно тамошою амин вай въездной мероприятие,
офиса кушодам, офиси якой маҳкам шуд, офиси саховат рафтем, унҷабаям ҳамин хел ҳамаи нӯъ этажҳои чах задем, хона ба хона каталог тақсим кардем, кӯчаҳо ба листовка тақсим кардему баъд баъди 2 ҳафта пай Фарангиз гуфтанд ки яктаи дигар офис ҳаст, лекин пеша ки мегӯем вай офис уже адавери одамо буромадагӣ, то есть касе ки ҳамунҷо будагӣ одамои фиреб кардагӣ, падаркошон надодагӣ, пулошонро аплата накардагӣ. баъд ман гуфтам всё, ман унҷои мегирам, чунки ман уже опыт работы дорам, 3 моҳ кор кардам офисба, як худам будам раиса, баъд ҳамин хостам ки ҳамун офиса гирам. рафтем офиса гирифтем, бо дастгирии наставникҳои беҳтарини манкатӣ мана шинос кардан, ҳамаи нозикҳои офисдория ёд додам, дастгирӣ кардам. ана баъд ҳамун офисам бо ҳамин хел 2 моҳ унҷа кор кардам, бо одам ҷамъ кун, бо ҳамин хел 1000 балба сразу биромадам ки ҳамин хел мегирану офисама 2 баробар зиёд налог арендаша мебардорам. худам квартирам, 3 та кӯдак, бо ина қимат кунад, агар 1000 сом буд 2000 сом, не 2000 ман уже наметонам. баъд мо шавҳарам кати дигар ҷо кофтем, хулоси гап якҷои майдача ба кофтем, аввал майдача ҷо ба кор кардем, директор шудам, баъд унҷои калон карда гирифтем, представительство карда, ҳамаш чӣ хеле ки ман мехостам, диван, телевизор, столу стул, фасон, витринаҳои хушрӯй, ҳамаша баъд кардем оҳиста оҳиста. баъд ман телефон харидам, офисам ба ноутбук харидам, 2 та шуд ноутбукам, принтер харидем, интернети вайфай уже ҳамаша ташкил кардем, уже фаҳмидем што такое интернет, тренинго омадем, ҳамаша ёд гирифтем. имина ҳамин дастгирии наставникҳомо кати, имина ҳамин обучениҳо кати онлайн офлайн, имина ҳамин ёрдами якдигари ҳамин Faberlic Forever кати ман пеш рафтам. ана ҳозираш ба дӯстони азиз, ман каталоги гузашта звани серебряный директора маҳкам кардам ва 16000 сомон квалификатсионный бонус аз тарафи компанияи Faberlic барои званим гирифтам. объёми скидкаҳом кати ҳамаш шуда 20000 сомону 650 сомона ташкил кард. ина бинед ки як одаме ки ҳичия намедонист, чӣ будани интернета намедонист, даже гап зада наметонистам, даже одамо ба чӣ гуфтана намедонистам, умуман ноутбук чӣ намедонистам, ҳичия намедонистам, мушкаи қапида наметонистам. ҳамаша имина ҳамин бо ёрдами наставникон, бо шарофати ҳамин компанияи Faberlic ман ҳамаша шинохтам. аллакай командаи калони беҳтарин дорам, 2500 та одам командаи манба ҳастанд. директорон командаи манба 5 та директор дорам в глубину. то есть худованда даргоҳаш ба шукр, як гала бизнес партнёро дорам ки ҳамавақт қати ман ҳастанд, ҳамавақт дасти рости ман ҳастану дасти чапи ман ҳастану ҳамавақт гирду атрофи манба ҳастану худованда даргоҳаш ба шукр. чӣ хел гӯям, имина бо ҳамин Faberlic Forever дорем ки дастгири якдигар ҳастем. анакнун дӯстони азиз, табрик гуфтасиям, раҳматҳои калон, саломат бошед, шумо баям тааллуқ дошта бошад. илоим касе ки директор набошад, директор золото, бриллиант, рубин ҳама шавад, чунки компанияи Faberlic ҳама ба ҳамин хел шансҳое метиҳад. раҳматҳои калон дӯстони азиз, ман хеле шодам ки шумо шод ҳастед, чунки як кас агар ки пешравии дигар касба хурсанд шавад, агар хурсандиш ба шарик шавад, агар худованд ҳамун одамам ҳамин мартабаҳо ба иншоаллоҳ мерасонад. аввал худои сони, компанияи сони муҳон ҳамаи ҳаминое кор карда мегирем, худо ба шукр. анакнун ман мехостам ки мо камтар дертар эфир ба даромадем, ҳоли 1 соат нашудааст, бемалол метонем ки як фишкаи гӯем ки муҳон метонем ҳамин бизнесба истифода барем. Бизнесба самый главный аспект гӯем, аз ҳама аввалин чизи дар коре ки мо бояд кунем, ин рекрутинг. шумо директор мешед, золотой директор, бриллиантовый директор, там национальный директор, фарқ надорад. рекрутинг компания командаи шумо бас нашуданаш дар кор. ҳазор шумо ҳама наставники калон шаведаму мисол званиҳои баланд биромада пули калон кор кунедам ки рекрутинг тамоман бояд бас нашавад.
анакнун дӯстони азиз, ҳамаи мои шумо WhatsApp дорем. WhatsApp группа дорем. Группаҳомо ба гап мезанем, ёд метиҳем, рекрутинг мекунем. Вай дафъа, вай сол буд, я не помню, чанд моҳ пеш ман тренинг тайёр кардагӣ будам оиди ҳамин рекрутинг по WhatsApp-у. Аз куҷо мо метавонем чӣ хел одам ёвем через WhatsApp. барои одамои приглашать кардан. Анакнун WhatsApp ҳамин хеле фишкаш ҳаст ки духтаро, бачаҳо, шумо вақте ки телефонатона бизнес WhatsApp мегузаронед, агар WhatsApp шумо обычный бошад, агар сразу гирифта бизнес мекунед. То есть аз Play Market дар омада бизнес WhatsApp скачать мекунед, баъд унҷо шумо мепурсад ки аккаунтатон кати привязать гуфта шумо дабро метед, ҳам мегӯед, ҳамаи он чизе информация ки дар обычный WhatsApp-атон буд, бизнес WhatsApp мегузарад, ҳичи удалить намешад, очень удобно. баъд ана ҳамунҷа ба шумо метавонед ки духтаро группа кушоед, онлайн магазин кушоед. унҷа ба командатона не, унҷа ба одамои бегуная дохил мекунед. Например, ҳамин шумо контакт дореда, ҳамаи контактотона дохил мекунеду, унҷа шумо ба просто магазин мешад. Он одамое ки намехоҳанд ки регистратсия шаванду, аз шумо харид кунанд. То есть ин шумо ба личные баллы метиҳад. Аз ҳамин онлайн магазинатон, то есть WhatsApp магазинатон, шумо метавонед ки личный объёматона 100 баллам, 500 баллам, 600 баллам бемалол кунед, дӯстони азиз. Фақат бояд таври истифода баред. вақте ки шумо бисёр рекрутинг мекунед, Facebook ба Instagram ба мисол фарқ надорад, куҷо ба реклама кардозед, имо ба худи статуси WhatsApp ба ҳама вақт ҳамон группатона ссилкаша монед, баъд призыв к действию нависед. дӯстони азиз, вақте ки шумо намехоҳед ки дар компания регистратсия шаведу, мехоҳед ки бо нархи дастрас аз компания харид кунед молу маҳсулоти компания, метавонед ки шумо онлайн магазини ман ба дохил шавед, унҷа скидкаҳо, падаркаҳо, розыгришҳо мекунем гуфта, ссилкаи ҳамон бизнес ваятона, онлайн магазинатона мемонед ки там открытый доступ, ҳама метавонад ки унҷа ба дохил шавад. То есть аз унҷа шумо баъд ҳар бор продуктови корзина, видеоролико я партофта меистед, шумо ба заказ мекунанд одам. То есть шумо ба ин удобно мешад ки што мисол мо чӣ хел гӯем, мо дарбадар гирифта намегардем ку продукция хайрият, худо ба шукр ки проекти моҳон ин хел дарбадар ҳеҷ кас гирон намегардад, мо ин чиза ёд наметиҳем одамо ба, фақат онлайн мекунед. онлайн анамон бизнес магазинатон кати, то есть онлайн магазинатон кати хариду фурӯш кардан мегиред. нархи дастраскати одамова метиҳад, баллаш шумо ба мемонад. ё ин ки шумо метавонед ки штоби ҳамон одамотон штоби ҳамон команда ба зиёд шавад, шумо метавонед розыгриш монед, мисолаш ба 5 та одам мебиёри ҳамин группа ба ё 10 та одам мебиёри группа ба 10 сомон пули телефонат ба ман пул мегузаронам. ана михел карда одамои одамаша мегиред. ё ин ки шумо дигар бизнес магазино ба онлайн магазино ба дохил мешед, унҷа ба обмен мешад. То есть шумо группатон ба мисол ягон кас либос дорад, шумо ссилкаи вая реклама мекунед, вай ссилкаша группаи шумо ба мепартод, шумо группаи вай ба ссилкаи худатона онлайн магазинатона мепартод. ҳамин хел карда дӯстони азиз шумо метавонед ки одам ҷамъ кунед. шумо аунҷа метавонед ҳам одам регистратсия кунед, ҳам личный объёматона кунед, ҳам бизнесатона ҳамунҷа ба муаррифӣ карда пеш бурдан гиред. Это очень удобно, бемалол коратона пеш бурдан мегиред, так как кори мо ҳамаш через онлайн, через интернет. Это очень нам удобно, особенно одамое ки мисол мамочки, которые сидят дома с детьми. Это вам не мешает делать бизнес. рӯзи гап зада рафтам, он модароне ки хонашидиян қати кӯдакошон зикред ба ми ё просто ва ё соҳибхоназан ҳастанд, ин категорияи пеш бурдани бизнес шумо ба қулай мешад. шумо барои ин мисол пул сарф намекунед, беҳамонам интернетатон ҳаст, беҳамонам шумо 24 соат дар дуруни ҳамин WhatsApp ҳастед, беҳамонам шумо компания Фаберлика муаррифӣ кардозед. ин хел ба ҳам одам меёвед, ҳам личный объёматона мекунед, ана ҳам гӯем ки онлайн магазинатона пеш бурдан мегиред. ана касе ки онлайн магазин уже дорад, мисол ҳастанд одамое ки либос мефурӯшанд, сатр мефурӯшанд, детский чизо мефурӯшанд, пояфзол или ягон чиз.
или ягон китоб мефрӯшанд, фарқ надорад. Шумо метавонед даруни ҳамин компания Faberlic бизнеси молу маҳсулоти худатона уже пешбарӣ кардан гиред. То есть одно другому не мешает. Просто ҳамин интернета хушро истифода бурданаша ёд мегиред, дӯстони азиз. کسی که به در کار شود من همشه آت ایدو یاد دادم میتونم چه خیلی تشکیل کنن و چه خیلی پیش برن و چه خیلی اکسه همونن و تویست خواهش از شما وریانت های پیش بردن بیزنس میلیون خیل آدم هر خیل میتونن بیزنس پیش برد همه وقت شما میتونید که لوبای نیشه خودتون یابید تویست هست که اونجایی که شما осона как рекрутинг мекунед, мисол ё WhatsApp, ё имо, ё Facebook, ё Instagram, ё YouTube канал, фарқ надорад. Ҳамин куҷо ба шумо ба удобна, ана ҳамуна хушрӯ пеш бурданаша ёд гиред. вақте ки шумо новичок ҳастеду компания Faberlic ба ҳоли нав омадагӣ ҳастед, шумо аввали аввал худатонро срок диҳед, дедлайн монед ки 6 моҳ или 1 сол. 6 моҳ или 1 сол шумо худатонро срок метиҳеду фақат рекрутинг мекунед. онлайн, офлайн, группа кати, бегруппа, спам мекунед, фарқ надорад. лишбе ҳар рӯз рекрутинг кардан гиред. шумоя қабул кардан, шумоя қабул накардан, шумоя иди гуфтан. хапа как идём и делаем свою работу. ягон вақт мисол ягон қинигарӣ ба ягон хел возражение ба рӯй ҳафтода нашавед, чунки именно ҳамин возражениҳо, қинигариҳо мешад ки радкуниҳо мешад ки мо опыт работы набират мекунем. аз рӯи ҳамин радкуниҳо мо худамои анализ мекунем. ҳамчун профессионал чӣ хел ман худама пеши одамони интернет ба муаррифӣ кунам, бизнесама чӣ хел пеш барам. ин дафъаш ба уже дигар хел гап мезадагӣ мешад, боли увереннитар, боли профессиональнитар. ана баъд иншоаллоҳ ки 1 сол пас уже шумо директорам, старший директорам, сереброям, золотаям, рубинам ҳама шуда метавонед. дӯстони азиз, барои ҳамон ягон вақт рӯй ҳафтода нашавед. қинигариҳо ки пеши бизнеси шумо ба мебиёд, ҳамаша хушрӯ паси сар кунед, ҳамаша хушрӯ таҳаммул кунед. он қинигариҳое ки мо ба мебиёд сари роҳи зиндаги мо ба, сари роҳи бизнесамо ба, ин мо ба опыт работы метиҳад. яъне ки ина худованд мо ба барои дарс фирсондагӣ. мо бояд қабул кунем, бояд фаҳмем куҷо ба хатогӣ кардосему, худамои ислоҳ карда бо пеш рафтан гирем. дӯстони азиз, анакнун ровно 50 минут шуд ки ман гап задосиям. шумои дилотон ба назада бошам. касе ки мехоҳад ягон савол доштагӣ бошад, чӣ мекунед? саволотонро нависед, ман саволотон ба ҳамин дар гурӯҳ ҷавоб диҳам. фаҳмонам, фаҳмо гап задам ё нофаҳмо гап задам, мефаҳмидитон гапҳои мана? саволотонро додан гиред. раҳматҳои калон. дидед мана командаи ман ҳама вақт қати ман, обрӯи ман, я люблю вас. умнички, красотки мои. асалчаҳо, мы вас тоже очень любим. раҳматҳои калон ки шумо ҳастед зиндагии ман. раҳматҳои калон ки именно ҳамин апаи Фарангису акаи Алишер бо ин наставникони бузург ҳастанд ки моя дастгирӣ мекунану роҳи роста нишон метиҳану мо ана ҳамин хел мартабаҳо ба мерасем. чунки бе наставник бизнеси мо ба камтарак душвортар пеш рафтан. ассалом, раҳмати калон апай Мадина. саволи ман, ин чанд сол аст кор кардостед? ман гуфтам ку 30 май ба ровно 6 сол мешад ки ман Faberlic ба регистратсия шудам. баъд ҳамин регистратсия шудамо хай ман як моменташа нагуфтам. ман вақте ки ҳамин тарафи военный городок ба бизнес омадаму бизнеса кушодам, вай шуд. хай боби ремини шудам. худо ба шукр, ман 4 фарзанддор шудам, 2 духтар 2 писар. худо умрошона дароз кунад. аз ҳисоби ҳамин хай ман зан ҳастам. ҳама вақт занҳо чӣ хел бисёртар оила ба худашона мебахшанд, кӯдакашон ба шавҳарашон, ба аҳли оила. ба барои ҳамин бизнеси ман аз сабаби ки ман ҳамон вақт ба таваллуд кардагӣ будам 2 сол қафоба монд.
барои ҳамон баъди 2 соле ки ман таваллуд кардам, ман сразу 2 звания кушода маҳкам кардам, ҳам директор, ҳам старший директор. Ва бо 2 соли дигар 6 та офисам нағз, пулам калон, зиндагим ба мерасад, худо ба шукр. Хай пули калон омадост, чӣ хеле ки зона комфорта ба ғалтидаму мана 2 сол ман шиштам. Леки ман беҳуда нашиштам, ман уже лидерро тайёр кардосиям ки иншоаллоҳ ки званиҳои бо болотар баям, болу боли ҳам мекушому маҳкам мекунам, худо хоҳад. Аввалаш худо, сони бадаш компания Фаберлику, сони ман ҳамаш ба мерасем. Так, бо чӣ гуфтед шумо? дар ҷавоматӣ ба продуксияи шумо бисёртар кадом маҳсулотро реклама мекунед? Ман гуфтам ки специ ман это медицина, ман уже врач шудам, сертификати врача гирифтам. Дидед ҳамин Фаберликати ҳамин орзуи манам амалӣ шуд. Ман ва як вақтҳое орзу мекардам ки духтур шавам, аз сабаби оне ки мисол Тоҷикистон ба ҷанг шуду, моҳон иса равшан рафтему, ман худам Қирғонтепа ба таваллуд шуда калон шудагӣ, мана намондам, душанбе омада хондам, духтурӣ ба бояд мехондам. Хай ҳамон медучилишам красный дипломкати тамом кардам, худо ба шукр донишам нағз буду, лекин мутаассифона духтур шуда натонистам. А именно Фаберликати бо ман унвони врач гирифтам. Представляете, ман консультант я врач по здоровью. Ман тамоми маҳсулотҳои баъди ҳаст ку манами амоҳи феврал ин тараф ман оиди новинкаҳои серияи новинкаҳои мо Molecular Force тренинг гузаштаму ҳамаи ҳамон доруҳоша омӯхтаму ҳозир бошад как специалист одамоба ёрдам метиҳад. Именно дар бораи саломатӣ. Так, специ ман ҳамин баъди биологически активна добавкаҳои компанияи Фаберлик. Именно ҳамоно ҳаст ки мо зебо шуда, саломат шуда пеш мерему. Именно компанияи Фаберлик ба процветаем. Апай Мадинаҷон, шумо чӣ мақсад дорин дар соли 2023? Мақсади мана шумо медонед, апай Шарофат, ман орзу мекунам ки ҳамин соли 2023 ба статуси бриллиантове кушода маҳкам кунам. То есть ман ба 3 звани бояд шавад: золото, рубин и бриллиант. Аввалаш худоя сони бо худамо компанияи Фаберлик иншоаллоҳ ки мерасем. худо хоҳад. Бисёр ҳамзани зебо хушсухан ҳастед. худо беиқболатон кунад. Омин, омин. Апай Рухшона, раҳматҳои калон, раҳмат барои таманниётатон. салом апаҷон, раҳмат ки моро нишон метиҳен. Апаҷон, аммо онлайн чӣ хел мекушо? Як бори дигар мефаҳмондед. Ина нигоҳ кунед. ватсаптон медароед, ватсап бизнес мекунед. Аввал мо ин хел савол додиям. Аввал ватсап бизнес мекунед. ватсап бизнесатона мисол просто ватсапа даромадед ки ҳоли ягон группаба даромадагӣ нестед. Тарафи сета боло сета нуқтая зер мекунеду создать группу мекунед. Анаму создать группу ки кардед, унҷа ба ҳамаш мебурод. Мисол одам добавить мекунед хешотона, группатон ба ном мемонед. Чизе ки хоҳеду номи ин хели зур монеда, одамо ҳам ту бенаду даромадан ба дилаш кашад. Мисолаш ба менависед ки мехоҳӣ падаркагирӣ, аксияодар иштирок кунӣ, денежный приз гирӣ. Пас команда ҳамин группаи ман ба даро инҷа ба ҳама чӣ ҳаст гуфта менависед. Ана баъд дальше одамое дохил кардан мегиред. Одамое ки дохил кардед, постепенно ҳар рӯз продукция дар бораи продукциятон маълумот додан мегиред. Мисол мана худо баракат диҳад он одамое ки продуктови корзина барои мо месозанд. Анамо продуктови корзина ё худатон метавонед гиреду созед, тайёр кунед. ҳар рӯз мепартоед. Мана ин чиза мепартоеду гап мезанед. Мисолаш ба мана интимный гел барои занҳо выделение мегирад, шамоламиша мегирад, бӯи хушрӯ метиҳад, пеши шавҳаратона тозача хушрӯча мешавед гуфта дар бораи продукция гап мезанед. бо якдам пас духовки и плит. Мана ин видео аз ҳама чизи беҳтарини зур дар компанияи Фаберлик ки одамо прям гап назада вай чиза мехарад. Ана пагашба мехезед. Мана ин зубной щёткаи мо ин хели. Ана собунои новинка дорем. Ҳами хел ба мазза кайф мекунӣ. Ана крем для рук дорем 1371. Ҳами хел эффекташ зур, ҳаҷмаш калон, лекин нархаш арзон.
ҳамаи продукция ҳамунҷо ба реклама кардан мегиред, аз ҳамунҷо шумо ба фурӯш мешавад. Личный объёматон бемалол мешавад. Так, апай Мадина ҳаракат мекунам, рейтинг мекунам, фақат немешунавам, намекунем меган. Чӣ хел кунам? Ана инҷа ба, да, это тоже такое бывает, фақат немеган, это как немеган. Например, шумо як рӯз ба 20 кас ба бизнес предложение кардед, аз 20 кас ҳамаш негуфтмӣ ё якташ ҳам гуфтмӣ. Аслан рекрутинг як рӯз ба 100 кас ба мешавад. 100 кас ки шумо касани бояд кунед. То есть 100 кас ба бизнес предложение мекунед. Аз 100 кас то мисол 100 кас ба навистани шумоя. 56 одами, 98 одами, шумо ба навист ки ҳам биё ман қатиту кор мекунам. Всё, дальше оставляйте рекрутинг, одами новичокатон кати машғул мешед, регистрация, обучение, презентация, маркетинг план уже поэтапно ҳамаша ёд додан ба мегузаред. А то, что немегӯянд одамо шумо ба, это нормально. В бизнесе бывает то, что ҳама қабул намекунад. Лекин шумо худатон ба савол тиед ки как вы растете в бизнесе? Чӣ хеле китоб хондосед? Чӣ хеле курса гузаштосед? Чӣ хеле тренингое гӯш кардосед? То есть вақте ки одам мебиёд бизнесва, аввал бояд чӣ кор кунад? Китоби Саидмурод Давлатова «Деньги в сетевом маркетинге» албатта бояд харида хонед. Албатта. Ман командаи худам баям мегӯям, акун ҳарма гӯш намекунад, ҳамаям фикр мекунад, ин китоб хондан намешавад. Лекин бе китобхонӣ шумо пеш намеред. Ана михол нешунида гаштан мегиред. Барои ҳамун деньги в сетевом маркетинге ҳам тоҷикӣ ҳаст, ҳам русӣ, кадома шумо ба удобна. Пул дар сетевой маркетинг где-то ё 50 сомон ё 60 сомон, он қадар қиматам нест. Пул ҷамъ кунед, аз сари савдотон обязательно ҳамун китоба дастрас кунед. Аз ҳамунҷо шумо ёд мегиред ки одамо ба чӣ хел қатиҳошон кор кунед. баъд иншоалло ки шумо ба ҳам мегӯянд, бо қатӣ шумо ҳамроҳ мешаванд. раҳмат, бисёр чизҳоро фаҳмидам имрӯз. саломат бошед апай Рухшона. апай Мадинаҷон борак бошад званина. раҳмати калон. Малика Сафия, саломат бошед. ин кас Малика Бону. Салом апай Мадина, чандта директор дорем? Ман уже гуфтам, весь командаи ман ба 5 ман директор дорам в глубину, то есть первый линиям ба нею в глубину ман 5 директор дорам. Худо ба шукр пули хушрӯ мегирам аз компания Фаберлик. Так, ин группаи чати. Баъди беҳтарин шумори хеле дӯст медорам. раҳмати калон. Сара доктор. апай Мадина, машалла, звани баланд худо. раҳматҳои калон акай Шуҳрат. якҷоя мешавем, якҷоя генеральный партнёр мешавем. Омин. ба ман гуфта метавонед ки баъд ин барои бинои чашм фоида мекунад, барои биноӣ. баъд ин поддержка мекунад шумо, ин лечение намекунад. агар чашматон хира бошад ё ки хира набошадам, баъд худаш чӣ маънош? Это профилактика, то есть ягон касал нашудана пештара шумо баъда мехӯред. Агар уже касал шудед, просто поддерживает вот это. Зрениба ҳақиқатан ба поддержкаи калон мекунад. Ман худамам хӯрдагӣ, бо одамомам хӯрдагӣ. Бемалол натарсида гирифта хӯрдан гиред. Фақат беременна набошеду, кӯдаки ширмак надошта бошеду, и кӯдакҳои майда ба естественно. ба мақсадҳои некатон расонад. Омин, омин акай Сарбаланд Асламов. чӣ хел кунему ба худ бовар дар бизнесро қавитар кунем? Ман директор шуда ғалтидагӣ 2 сол боз пешрафта натонистосиям. Да, вот дидед, опять тот же вопрос. Шумо чӣ хеле китобоя мехонед, чӣ хеле тренингоя гӯш мекунед, бизнесатон ба як рӯз ба чанд вақт вақтатона сарф мекунед, чанд кас ба рекрутинг мекунед, командатон ба, значит шумо уже директор шудагӣ бошед, шумо командаи калон доред. Командатон ба чанд вақт ба як бор шумо ҳамихеле обучающий тренинго мегузаронед. Ин уже дасти шумо ба боварӣ ба худ қавитар. дӯсти азиз Наргизахон, боварӣ аз ин зиёд намешавад ки то што шумо уже медонед ки аз ҳамин компания пули калон кор карда метавонед. дальше бояд шумо фақат ҳаракат кунед. шумо ба боварӣ уже шудагӣ, уже боварӣ доред ки шумо ҳамин команда ҳамин Ustad aldın. Bilet ayı. Çok Ali var şurada.
معلیت نشید میکروفونتون رو کشید. التماس میکروفون نمونید که یگان سوال داشته باشید میکروفون مونید. так наргиз шумо анамун китоба мехонед, наставникатонро сахт гӯш мекунед. агар наставники шумоям новичок бошад, мисол ҳичи намедонистагӣ бошад, шумо худатон бояд ба пеш ҳаракат кунед. ҳама чиз в свободном доступе. компанияба ҳаст обучение, ҳаст платный, ҳаст бесплатный. кадомиша мехоҳед, аз бесплатнаш сар кунед. ҳамаи тренингоша гӯш кунед, нависед. то есть ман аминҷа ман як қиёмат дафтар дорам, духтаро бачаҳо. як гала дафтарое ҳаст ки ман мисол бисёр бисёр обучение мегузараму ҳамаи ҳамино уже пур шудагӣ давоми 6 сол ба ин только ушхунчаш. бисёр бисёр менависам, анализ мекунам, план мекашам, мехоҳам ки командаи манам пеш раванд. раз шумо ҳоли пурсидосед ки бисёртар боварӣ ба бизнесро қавитар кунам, шумо бояд ки командатон ба якта директор вырастид кунед. якта одаматона директор кунед, агар уже всё, шумо ба на боварӣ дар кору на вай. обучениятона фақат мустаҳкам гузаронед, китоба хонед. ман аз деҳаи дурдаст шуморо дида ҳавсам омад. раҳмати калон, саломат бошед дӯсти азиз. орзу дорам ба мартабаҳои шумо бирасам. аз шумо як дуо, илоҳо ҳамавақт пешраву пешсаф бошед, бо компанияи Faberlic, бо лоиҳаи Faberlic forever бошед. чизе ки гуфтосем ана ҳамуна кунед, иншоаллоҳ ки мерасед. директору старший директор серебро шудан осон, просто ки ҳамин командаи худатонро калон кардан мегиред. худатон бори командатон ба одамои успешни муваффақа бисёртар кунед. иншоаллоҳ ки мерасед. ана имрӯз боро уже омадааст. апаи Мадина ҳамамо иншоаллоҳ. омин омин. аз сабаби сину сол биноиам паст шудагӣ истифода кунам ёрдам мекунад, яъне биноим беҳтар мешавад. 18 сола боло бошед ҳам хӯрдан гиред. як капсулаги 2 бор саҳарӣ ба гирифта истеъмол кардан гиред, вай зарар надорад. 3 моҳ хӯред, 1 моҳ перерив кунед, бо баъди 3 моҳ бохӯред. ягон хел вай чӣ надорад, гӯем ки противопоказание ё ки мисол побочни действий надорад. бемалол гирифта истифода бурдан гиред. дӯстони азиз, ровно 1 соату 1 минут шуд ки ман гап задосиям. дилотон ба назада бошам. слишком бисёри бад гап задем. не афаҷон. ман бениҳоят хурсанд ҳастам ки барои шумо ақаллан камтарак бошадам, барои пешравии бизнесатон, барои зиндагитон ёрдам додагӣ бошам, фоидам расидагӣ бошад барои шумо. чунки ман ба наздикии офисам ба якта духтарак омаду ҳамин ман шумое ким куҷо ба дидагӣ гуфт. ман тез одам бисёр бор ҷамъ кардосиям. ман шумоя группаи мегастарт ба дидагӣ шумо история успехатона нақл кардед. чӣ хел зур, чӣ хел шумо ҳамин қинигариҳои гузашта ҳамиқа гузаштед гуфта. ман ба ҳамихел гуфт, медонед духтаро, это так приятно, меня уже узнают, ҳамун духтарак. раҳмат ки бо мегӯед ки то што шумо мана уже дидагӣ. ин ҳам боз ҳам ман ба қуввати зиёдтар метиҳад ки барои шумо бисёртар ёдтему, бисёртар худамона вақтамона шумо ба дареғ надошта ёрдам тем пешравии бизнесатон ба. приятно вас слушать. спасибо, Хатиҷа. бриллиантовая команда. они бриллиантовая команда борин. ҳа ҳамин командамбаям ман ҳамин историяи худама динарӯз гузарондам. гирьяям кардем, хандидемам одамон кати, мақсадомоям мондем. аллакай полный пешравӣ шудост. худо ба шукр. апай Мадинаҷон раҳмат. бо бисёртар бо омӯхтем корҳои Faberlicро. ба шумо муваффақият. ман меҳрангез не диломо ба ҳеҷ вақт намезанед. ман шуморо шинохтам. ин новичоки мҳон аз шаҳри Истаравшан. конечно ман шуморо шинохтам. шумо хоҳари ман ку. мо шумо кати хоҳар шудем ку. гул Раҷабова ҳастан ки инқадар ба худои баланд расид. бо дуо кунем ки раҳматҳои калон дӯстони азиз ки 1 соати дароз бо ман будед. дил ба назада ҳамин қадар то охираша истодед.
ҳамаи шумо ба барор ва баракати кор ҳама вақт бо Faberlic Forever бошед, ҳама вақт сои мақсадҳои хеш бошед, бисёр орзу кунед, бисёр план кашед, бисёр нависед. Это очень важно. Анализ кунед худатона ки аз ҳамон вақте ки моменте ки шумо бизнес ба омадед то ҳамин ҳозире ки ҳастед кадом чӣ қадар дониш ба шумо сазовор шудеду фаҳмишатон чӣ қадар шуд. То шумо вақте ки бизнес ба омадед шумо наметонистед ки ҳичи зака зада наметонистед, аксияҳои дида наметонистед, тренинг хонда наметонистед, намедонистед ки се намуди имконият чӣ. уже то ҳамин вақте ки даже шумо новичоки дуюм сеюм шагба бошедам уже шумо хеле пешравӣ кардагӣ, чунки уже қадамҳои аввалинатона гузошта хеле ёд гирифтостед. Барои ҳамон ягон вақт бизнеса напартоед. Кадом вақта одам бизнесба бой метиҳад? Вақте ки бизнеса мепартод. духтару бачаҳо, ягон вақт бизнеса напартоед. ҳама вақт сахт бошед. савол тиед, пурсед, фаҳмед, нафаҳмед, интернет базанед. Интернет ба ҳама чӣ бисёр. ҳамаи шумои дӯст медорам. Проект Faberlic Forever ҳама вақт ба пеш, ҳама вақт якҷоя. сои мақсадҳои хеш. чемоданотона тайёр кунед он выездной мероприятие 1 то 4 июли соли 2023. ҳамаи мову шумо вомехӯрем. Резиденсияи Нацбанк, Хуҷанд, тамошо, дамгирӣ, ҳамаш всё включено. ҳамаи шумои дӯст медорам. Барор ва баракати кор. рӯзи хушу бо барор.